масъалаи ҳамкорӣ дар бахши амниятӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварии гуфтугӯи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо вазири умури хориҷии Эрон будааст. Мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон ва Муҳаммад Ҷавод Зариф баъд аз зуҳри 16 апрел дар ҳошияи ҷаласаи 23 шӯрои вазирони кори хориҷии Созмони ҳамкории иқтисодӣ дар Душанбе баргузор шуд. Дафтари матбуоти Риёсати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ дод, ки Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқоти худ бо вазири умури хориҷии Эрон махсус таъкид кард, ки сиёсати байналмилалии Тоҷикистон дар ин ҷода орӣ аз меъёрҳои духӯра буда дар ҳамаи сатҳҳо ба таври созандаву шаффоф пеш бурда мешавад. Оқои Раҳмон ҳамчунин гуфтааст, ки масъалаи мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва радикализми динӣ дар сархати сиёсати давлатии Тоҷикистон қарор доранд. Ба гуфтаи манбаъ, Эмомалӣ Раҳмон ва Муҳаммад Ҷавод Зариф дар ин мулоқот роҷеъ ба паҳлӯҳои дигари ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои тиҷорат, энержӣ, нақлиёт, саноат, кишоварзӣ ва фарҳанг гуфтугӯ намуданд. худи ҳамин рӯз Эмомалӣ Раҳмон бо Салоҳиддин Раббонӣ, вазири умури хориҷии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ва Халил Иброҳим Акчат, дабири кулли созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ низ мулоқот намудааст. Нишасти 23 шӯрои вазирони умури хориҷии кишварҳои аъзои созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ рӯзи сешанбе 17 апрел дар Душанбе доир мешавад.